эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳурии тоҷикистон дар остонаи ба фаъолият оғоз кардани чархаи аввалин нерӯгоҳи Роғун ба шуморе аз мутахассисон ва коргарони ин нерӯгоҳ мукофотҳои давлатӣ дод. Тибқи иттилои дафтари матбуотии раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 14 ноябр дар Қасри Миллат ба беш аз 100 нафар ордерҳои шараф дараҷаи 2, медали хизмати шоиста, ифтихорномаи ҷумҳурии Тоҷикистон ордени шараф дараҷаи 2 ва медали хизмати шоиста супурдааст. Эмомалӣ Раҳмон дар ин маросим бунёди Роғунро роҳи асосӣ ба истиқлолияти комили энержӣ расидани Тоҷикистон омида ва гуфтааст, ки он омили муҳимтарини таконбахши иқтисодиёти миллӣ, афзоиш ёфтани иқтидори содиротии кишвар ва боиси таъмин намудани сатҳи зиндагии беҳтари сокинони кишвар мегардад. Қарор аст рӯзи 16 ноябр нахустин чархаи ин нерӯгоҳ ба кор дарояд. Мақомоти тоҷик ҳадафи аслии бунёди нерӯгоҳи обии барқи Роғунро расидан ба стратегияи табдил додани Тоҷикистон аз як давлати кишоварзи саноатӣ ба саноати кишоварзӣ унвон мекунанд. Лоиҳаи нерӯгоҳи Роғун ҳанӯз аз замони шӯравӣ таҳия ва корҳои сохтмонӣ дар он вақт оғоз шуда буд. Аммо ба далели ҷанги шаҳрвандӣ, надоштани пул ва ҳам мухолифати кишварҳои поёноби Осиёи марказӣ, ҳукумати Тоҷикистон натавонист онро такмил кунад ва танҳо соли 2016 ба сохтмони асосии он шурӯъ кард. Ҳукумати Тоҷикистон барои идомаи сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Роғун 1 июли соли 2016 бо ширкати итолиёвии Салини Импреҷелио созишнома имзо кард. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд маблағи умумии ин созишнома 3.9 миллиард долларро ташкил медиҳад. Танҳо маблағи сохтмони саддии асосии нерӯгоҳ ба 1 миллиарду 950 миллион доллар ҳисоб шудааст. Тоҷикистон барои сармоягузории муҳимтарин тарҳаш нерӯгоҳи Роғун соли гузашта тасмим гирифт, ки 1 миллиард доллар коғазҳои қиматнок ва ё вонбаргҳои давлатӣ нашр кунад. Дар даври нахустин 500 миллион доллари ин вонбаргҳо ба бозори ҷаҳонӣ ба фурӯш гузошта шуд. Сарбанди нерӯгоҳи обии Роғун, ки баландиаш 335 метрро ташкил хоҳад дод, дар ҷаҳон баландтарин сад ба ҳисоб меравад. Роғун бо иқтидори 3600 мегаватт калонтарин нерӯгоҳи барқии обӣ дар Осиёи марказӣ хоҳад буд.